خب بگم شان شرفی MB را پسندی می شود. Ралик да поёни коммент навистагия ки агар ки MB-ра нагӯй ма зан. Та дастури намебинам қати хидм. То есть уровни хидм намебинамаш. Касе ки тамошо кадаги нестай, тамошо куна агар мефаҳма ки натури шон безеб кадаги нестай батл да фристайл кадагия у мардак фристайлера. Шнапс, короче, в таге бики типа кҷо кунди киси намезани туда-сюда бариды исуса. Ама кори ки во кадагия иншоаллоҳ намекунам ягон видео ягон каса намедизам. اگر شما فربه یا خراب شدن میخواهید، اگر موی سر شما میریزد و یا ریش خود را زیاد کردن میخواهید و یا در بدن شما سفید شوی پوست دیده میشود، پس به شرکت داروسازی صاف سودا مراجعت کنید. شما میتوانید معلومات مفصل را درباره داروها با زبان تاجیکی از سامانه صاف سودا .ru دسترس نمایید. Салом алейкум ба подписчикои Меҳроб Про, бачаҳако созаи хубаин, бародарои ма, акпаву хоҳарои ма, ҳама каса созаи хубаин. Имрӯз чӣ хеле ки шумо медонед, ҳар ҳафта мо як видео мекунем, як ҳафтае ки дар реп чӣ гап хабаре мешавад дар сторисҳои Инстаграм, дар эфирҳои Инстаграм, дар Ютуб, чизеро ки шумо намедонед. Хай бачаҳакои ғариб бисёр аудиторияи мо ба ҳамин хотир бисёр вақто кордаҳанд. ай бисёр чизо қафо мемонанд, ба ҳамин хотир мо мехоҳем ки шумо барасонем. Сар мекунем аввал ай видеои акай Шаҳбоз. Як видеода саволаш метаҳанд, мегӯянд ки кира саршавии видеода хай бо ҳамун MB бояд мо MB-ра ягон гап бигем, ба хотире ки бисёри баъд вақтои охир мақсад видеое ки ҳестае ки худаш намезеба, мухлисои MB ай мо хафа нашен. ма пишти ягон каса намегирам. дар кор шавен акай Шаҳбозам ранги ҳамиё ягон хато куна гуноҳи ҳамиран мегем мо. Фарқ надора ӯ касе ҳаст нестай, мо гуноҳша мегем. MB як видео кад, хай видеоша медонед чӣ видео кадагия, акай Шаҳбоза видео мекунад, саволаш метаҳанд ки да треке ки фристайл хондагӣ да Инстаграм, да ҳамун трек ралик да поёни коммент навистагия ки агар ки MB-ра нагӯй ма зан. Агар медони ҳозир ман хоб бигум шан шарафи MB را پسندی می شود. اگر نبگم رای کفاس میزنم. گنده سوالی یک سوالی آسان شده میگیری سعیت رام. ایده افت کسا پاد بار میکنیم. نو خیلی چه بگم فریستایل یک چیزی که پیش میام میگوی خیلی کمو که може ралик адреси MB даму чизо ра дидагия. Ба акай Шаҳбоз мега ки агар ма бигум ки MB-ра гуфтам шан шарафи MB пас мешава. Иҷа агар дора значит ки MB-ра гуфтагия намехоҳад ки MB чизе бид набуд я вақт шогирдиш бид ай пиштиш гап мезад, ба ҳамин хотири ҳамун рӯзора дидагия MB-ра ягон гап гуфтагӣ нестай. Мега ки агар ҳозир ма MB-ра бигум шан шарафи MB пас мешава, агар ки небигум ралик карочи ралик данито мешава, паддар мондагия шон намедона исв ё исв бизана, ба ҳамин хотир на иша гунаҳгор мебурора, на иша не ки ҳамира бидонем ки агар гуфтагия. Бо нашоти шнапс саволаш метиҳанд. Ма пешаки ай дар бораи шнапс як ду гапат бигум. Шнапс да як видеош карочи шона нидастойнӣ медона, ба ҳамин хотир Шон МС мегаш ки ӯ да одамора нидастойнӣ медона, мега барои батл кардан шнапс мадам нидастойнӣ ай. Шнапса мега ай пишти хезе авлод барон бачакҳои хезе ай пишти ҳамо ҳурматш мекунанд шнапса. Агар не шнапс надора мухлис, мега мухлис дошта боша ҳисобакӣ ай. Аки ҳисобакӣ гуфта ҳамин десай дона мухлис дора, мега ба ҳамин хотир шнапс мада дастойнӣ нестай барои қатиш батл кардан, қатиш фристайл кардан, ягон чӣ хай ягон гап гуфтагия ки шон да сахтш расидагия, шонам хеле ответш додагия. Шнапс, короче, в таге бики типа кҷо кунди киси намезани туда-сюда бариды исуса. Ну хай баридан бой додан сабаби хича дошт. Савол чия? В чём вопрос бузгав? Чӣ ба набр омади қатиш? Бахшиш перебиват кардам. Просто ман как будаедум зад. Мақсад чӣ ба набр омадам? Чӣ хел бигӯем мисол мегирем шнапс чука репутация калон надора, бигем звездаи масштабни кругон нестай. Масштабная аудитория надора. Як узкий круг да махил мекунем звездаи ва ай одама благодаря барон мешиносанд, благодаря бачаҳои хезе авлод ма фикр мекунам. Агар фанати личный дошта боша, может ҳисобакӣ бошанд, мухлисои ами одам худаш мухлисои хезе ҳурматш мекунанд, мухлисои дигар. Короче
ура хотири касе дига ҳурмат мекунанд ва даже ҳамун одамо хичон қатъи ҳар хел одам батл намебиранд мисол қатъи як кас мегӯянд батл кун мегӯяд ӯ короче уровни мада нестай ма ӯро достоини намебинам мисол хеле ответо хичон доранд ҳамун одамо мара мирад достоин намебинам қатъи хидм то есть уровни хидм намебинамаш батли ралик мб чӣ гап шид байни батли иё батли иё бояд якм да мебиромад дина эфири акай Снат Шарипова тамошо кардам дар эфириш бисёр рози дил мекуна барои бачакое ки видеоша медизанд мепартоянд хай ӯ ҳақ дора чизе мекуна намекуна касе дар жалб задагиай ина ма айтани ҳамун бачакои акай Снат бахшиш мепурсам гарчи ӯ бачаҳоли бахшиш напурсидастиян акай Снат ҳақ дора барои жалб задан марам агар ки аҳамият дода бошен бисёр аҳамият метам ки ягон коре накунам ягон видеои ҳамура нагирам ки мақсад ӯ ака расходи калон кардагиай хай хато кадаиҳо ягон банда хато нестай хато кардагиай хай бачакора мир гуфтак батлерора мир гуфтак ҳамара дар назар надошт хато мекуна ягон кас бехато нестай марам дар барномаам хато кардагим баъди барномара хидм тамошо кардан мебинем ки ягон хатое кардагим не ки дигар ҳичко карда намешава кура ба ҳамин хотир акай Снат уҷа ҳақ дора ҳамун бачакое ки жалбтон задагия аю ки видео мекунен просто бахшиш мепурсиден агар мумкин ки жалбошона мегирифт фикр накунен ки ма ҳозир мумкин ма дар ягон видеом дар жалб задагия ба ҳамин хотир мақсад дили акай Снат Шарипова ёфтестам ягон видеои ма дар ҳоли жалб задагӣ нестай амма коре ки ӯ кардагия иншоаллоҳ намекунам ягон видео ягон каса намедизам барои ки ма бояд чиста хидм бишинам чахчах кунам чизера ки дидам ҳамура бугум накунед да ӯ мардакам чӣ хеле ки ма мехоҳам я блогер дига мехоҳад дига блогерро ҳама барои подписчика барои просмотр кор мекунад ҳамун акарам барои ҳамин чиз кор мекунад ба ҳамин хотир нагирен видеошон напартоен батлаш дад кунен як бародари тоҷика дастгирӣ кардан ку и бидонед ки пешравии мо шумо да кам таракам боша оврутона мехезона ки мақсад шумо да ғарибиен да Россия да дига давлатоен мебинед ки я бародари тоҷиктон просмотри соз дора да ютуб дига давлатора бинед чихе дастгирӣ мекунад иша ҳамашон хе якҷоя шидагияна чихе видеошон миллион дора ягон одамша чашмаш сих намезана а тоҷики хидмон бисёруш ҳамаш не бисёруш як касам мебинад ки я видео кардестай ами видео я фоида дидестай дилиш сих мезана бес мега ма амира ягон гап бугум бе ҳами корша накуне бародаро ҳар як одам ризша аллоҳ ба ҳар як роҳ метиҳад мина блогерора барои блогеро реперира барои репериш дигаву дигаша ба ҳар роҳ ба ҳамин хотир накунен ҳамун акарамонен корша давом бита коре ки ӯ кардестай ҳоли ягон тоҷик накардай просто я батли русора гузарондагия каналиш да партуштагия бур бинен да чӣ хели ҷо батла гузарондагия батли ралики мбрам ҳамунҷа гузаштагия ба фикри ма бинен чӣ хели ҷо да гузарондагия батла ӯ хели ҷоо орзуи ҳар як тоҷикае ки да ӯ хели ҷоо батл бизгарона агар шумо ҳама каса якҷоя бишен ҳар як блогера дастгирӣ кунен ай шумо ҳеч намерава я лайк мерава подписатсия мекунен тамом да ҳар як блогере ки ҳақиқатан да гап мезанаву ҳақиқӣ гап мезана ҳар яктай ҳамура дастгирӣ кунен мумкин ки дар тоҷикистонам ҳамун корора бикунам баъдан бачако дар тоҷикистонам ҳам хели ҷоо да видеошона бизгарона батлошона бизгарона батлое кунан ки шумо ай тамошо кардан ҳамун роҳат кунен ранги батлое ки ина ҳозир райдер батли шони хича партуфтагия як бор ҳамура бинен намефора тамошо кунед абад ма нашоти ҳами батл хай темаи акай Сната мепӯшем накунен да ҳам қатон мегум ки накунен блогерое ки тамошо мекунен видео як каси дигара надизен бисёр ай ҳозир ҳами хеле одамо ки видеои дига каса медизанд дар каналошона мепартоянд чӣ хеле ки акай Снат мега бе миён меган одамое ки бе ягон азоб кашидан бе ягон заҳмат мегира просто видеора мепартоя ба чӣ хетира аламат намекуна ту меҳнат мекунӣ ҳам кора мекунӣ мехоҳӣ ки ай ҳамун расходи кардагита нимша қалам биброрӣ не ки намеброрӣ ва дига каналода мебинӣ мепартояд аламат мекуна ҳар як кас боша жалб мезана и корода барои ҳамин накунен чахчақҳои темаи райдери шон мс батлшон батл биромад ма пешаи батла биромардан ай даҳани одамо фаҳмида будем гапҳое ки шона гуфта будан як гапҳо гуфта будан ма ҳамин батлаш дад доштама не ки метарсидим тамошо карданаш да мегуфт хиёл мекардам ки шон уҷа биромада просто нашоти ҳамун полшакакҳои ҳамуҷа гап задагия не ки не охи касе ки
дида боша ҳамун батла тамошо карда боша дар канали ҳамун бародар биромада хитон мебинем ки фристайл ҳам карда боша фристайли сос кардагия хайҳо боям дода боша безебам карда боша нисбати ӯ безебам карда боша не ки ӯ қай ки шумо пас мезадем блогеро ӯ қай ки шумо гуфтен шони хеле кард шону хеле кард ӯ хеле бад кардаги нестай бояд ҳар ятаи шумо баъди батл биромадан бояд бинене ай хитон изо бикашен ки ӯ қадаре ки шумо шона гуфтен ки фристайл кардагия кароли реп шумо гуфтен хеле кард ӯ хеле кард не ӯ хе безеби бад кардаги нестай касе ки тамошо кардаги нестай тамошо куна агар мефаҳма ки натури шон безеб кардаги нестай батл да фристайл кардагия ӯ мардак фристайлера ҳурмат кардагия баъд райдера бисёр таъриф мекунем бема як гаптона бугум дар ки ҷо дидагиен ки батл биёй хай баъди батлҳо баъди батл ҳама немхелия не ки пешай батл дар дарни батл бояд якдигарта ба сухан ита бояд хеле бикуши ба суханое ки ама одам вақти та як суханаш мегӯ ӯ дилаш бизана ай гапҳои гуфтагита не ки ака гуфта гап мезана дар мобайни строчкаҳои трекош ака гуфта ака ти хеле ака ту хеле хай и ҳурматша нишон метавоне ки хеле не охи батла хеле баъди шумо таъриф кардени қай ки шона пас заден ӯ хеле бад кардаги нестан батла касе ки тамошо кардаги нестай тамошо накунен лучи тамошо накунен ӯ хеле чӣ хеле ки батла хича тамошо мекунен одаморо даву дурун чикор мекунанд ӯ дигае и ранги mp3 просто mp3 меги шона ягон ҷо қабдиян живои хондагие райдера ҷойдига да живои хондагие ба як ковер мондиян партофтиян батл вообще қызиқ нестай ба ҳамин хотир ма гуфтанем ки нито кардагия да он батла партофтагия кори хуб кардаги нестай ӯ марда уқа расход кард бировард хай ҳаматон дидем ки шон ба ӯ қадар подписчик 200 чанд ҳазор подписчик мухлисе ки шон дора ягон одам уқа мухлис надора ба ҳамун қадар чиш хоксорӣ хича нишон дод бахшиш пирсид не ки райдер наоборот коре кард ки Снат Шарипов бояд як борига дилиш бимонаву батлои ҳамхели одаморо ташкил накуна хай биё темаи ёран мекишем Шон МС-ра як гапи дига гуфтанем ба мухлисои Шон МС бозӣ накунем ҳар як блогер ҳар як репер просто дина агар касе ки инстаграми шон дабад дина 1000 подписчики акай Шаҳбоз намерасид Шон МС-ра 1000 подписчик дар инстаграмш намерасид як сторис кард гуфт ки бачаҳако бояд мо амира 200 000 кунем айбан як соат ҳам нагузашт 200 000 гузашт 200 чанд ҳазор просто уҷа 200 000 нишон метавад 200 000 гузаштагия хай мо табрик мекунем акай Шаҳбоза ба 200 000-ош ба як видео дига кард гуфт ки подписчикои ма 300 000 бошава мухлисои акай Шаҳбоз куна боша ма шумо боварӣ дорум ки аммо акара дастгирӣ мекунен 300 000 чия 500 000-ош мекунен дар реп ҳам набоша зато ҳамо одам медонам ки мухлисои ӯ дидани ҳамо одам да баста мухлисошда медонем каналша 300 000 мекунен хай бачаҳако и бад и қак дар бораи як ҳафта реп и ҳафта гарини дуруни ютуб инстаграм систай хай пайб ягон чишдаги нестай ба ҳамин хотир мо ҳам як 4 мавзӯи доштем гуфтем шумо да расондем ҳазор раҳмат одамоере ки то охири видеора тамошо мекунанд раҳмат одамоеда ки моро дастгирӣ мекунанд моро ҳам қатитонем баъд касое ки мара мехоҳанд дастгирӣ кардан реп гӯш кардан мехоҳанд инҷа канали макстиҷи мемонам и каналда фақат репҳои ма мебирояд аи канали Меҳробро барномаҳо қати ҳофизаву реперову ҳофизо миё қати мебирояд дар канали Меҳробро дар инҷа метавонед дастгирӣ мекунед касе ки хоҳиши реп гӯш кардан дора дар канали макстиҷи не гирдакак да мебирояд канал бидроен подписатсия кунед ждат кунед трекои нава иншаалло як треки ғарибӣ ҳамеша мебирояд зиндаву саломат бошен дастгирии шумо пешравии мо пешравии мо обрӯи шумо то барномаҳои оянда